хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат назди беморхонаи марказӣ назди чорраҳаи Файзобод духонага мебошад бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои навастоника. Худи бино аз 10 ошона иборат мебошад. Хона бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. марҳамат, наворимона шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ мебошад дӯстони азиз, прихожа, роҳраваст, ҳаммом, ҳоҷатхона, меҳмонхона, ошхона ва ҳуҷраи хоб. дар хона балконам ҳаст дӯстони азиз. трезои хона тарафи стоматологияро нигоҳ мекунад. мана мебошад беморхона. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки дар наздаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. беморхонаи марказӣ, коллеҷи тиббӣ, мактабҳо, боғчаи кӯдакона, маркази шаҳри Ваҳдат ҳамаш дар назди хона қарор дорад. ин бошад ошхона дӯстони азиз. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. фишори обам баланд аст ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб аст. ин ҳоҷатхона, системаи вентилятсия ҳаст ва ин бошад ҳаммом. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.